Дар ҳамаи ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, ташкилоту идораҳо, муассисаҳо ва хоҷагиҳои кишоварзии ноҳия дар рӯзҳои истироҳатӣ ҳашарҳои дастаҷамъона ташкил ва гузаронда шуд. Сарҷамъии сокинон дар ҳашарҳои умумӣ бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва бо азми қавӣ даст задан ба корҳои ободонии диёрашон шаҳодат аз он медиҳад, ки пайваста дар талоши онанд, ки диёри худро ободу зебо гардонанд. Тибқи нақшачорабинои шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти ноҳияи Шаҳринав ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, имрӯз дар ҳудуди ноҳия маъракаи ниҳолшинонӣ оғоз гардида, дар маркази ноҳияи Шаҳринав зиёда аз 200 бех дарахтони ороишии сояафкан намуди сосна шинонда шуд. Дар ҳудуди ноҳия мо баҳри ободу зебо нигоҳ доштан ва тозагии муҳити зист дар масоҳати 0,20 гектар ниҳолҳои ороишӣ захира дорем ва инчунин дар гармхона мо зиёда аз 25 ҳазор бех ниҳолҳои гулҳои ороишӣ намуди садбарг, қаламча, инчунин дар гармхонаи муассисаи коммуналӣ зиёда аз 25 ҳазор бех қаламчаи садбарг шинонида шудааст, ки онро дар рӯзҳои наздик ба назди корхонаву ташкилотҳо дар шоҳрои Душанбе Турсунзода шинонида мешавад. Мо ҳамеша кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки баҳри ободии ҳудуди ноҳия, ватани азизамо саҳми кӯчи худро расонем. Низоми ягона дар мавзӯи амали зернизомҳои ҳудудӣ ҳангоми пешгирии оқибатҳои ҳолатҳои фавқулодаи хусусияти табиӣ, аз ҷумла тоза намудани селраҳаҳо, заҳбурҳо, каналҳо ва ҷойборҳо амалӣ ва гузаронида шуд. Ҳамин тавр, дар ду тарафи шоҳрои Душанбе Турсунзода аз ҷониби сокинони ноҳияи Шаҳринав корҳои ободониву созандагӣ ва хӯрамгардонӣ бо иттиҳоди сарҷамъии аҳолӣ ва дастҷамъии кормандони корхонаву ташкилот ва кулли заҳматкашони минтақа идома дорад.